зан ва модари тоҷик дар ҳама давру замон постори оину анъанаҳои муқаддаси халқу миллат ба шумор мерафт. яке аз нишонаҳои асосӣ ва хосаи муаррифгари фарҳангу тамаддуни миллатҳои мухталифи дунё либоси миллии онҳост ва вақте сухан аз либоси миллӣ меравад, ҳатман пеши назар симои занон бо сару либоси хоса пеши назар меояд. атласу адраси суғд, гулбасту чакани хатлон, гулдӯзиҳои нотакрори минтақаи рашт, алочаву шоҳии водии ҳисор, рангҳои пурҷилои куртаву тоқӣ ва ҷӯробҳои бадахшон ифодагари либоси миллии мо буда, маҳз бо ҳамин рангу ҷило дар ҷаҳон тоҷиконро мешиносанд. боиси хушнудист ки солҳои охир таваҷҷӯҳи роҳбарияти мамлакат хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иҳёи ҳунарҳои мардумӣ, ташвиқу тарғиби либоси миллӣ, рушду инкишоф додани онҳо дар миёни мардум ва бадин васила бо ҷойи корӣ таъмин намудани занону духтарон зиёд гардидааст. нигоҳ доштани мерос ин нигоҳ доштани худ мегӯяд. бинобар ҳамин дар айни замон риоя намудан ва барнамудани либоси миллӣ ин яке аз нигоҳ доштани мероси мо мебошад. барои тарбияи насли наврас дар донишгоҳ ва муассисаҳои таълимӣ бисёр чорабиниҳо гузаронда шуда истодаанд. масалан гузарондани соатҳои тарбиявӣ, чорабиниҳо махсус оид ба ҳамин мавзӯъҳо дар хобгоҳҳо байни ҷавон духтарон нисбати пӯшидани либоси миллӣ. мо хеле фарҳанги бой дорем ва либоси машҳури мо ба монанди чакан ва ҳамчун мероси ғайримоддӣ ба ЮНЕСКО ворид гардид. тарбия аз оила, аз муассисаҳои таълимӣ оғоз меёбад ва вазифаи ҳар як падару модар албатта дар он аст ки пеш аз ҳама ба фарзанди худ эътибор диҳад, ҳангоми либос пӯшида ба кӯча баромадан аҳамият диҳад. бояд қайд намуд ки либос рамзи одоб, таҷассумгари расму оин, нишони зебоипарастӣ ва ифтихори ҳар як халқияту миллат аст ва он як пораи фарҳанги миллӣ маҳсуб ёфта. ҳар як халқу миллати ҷаҳон на танҳо бо забон, урфу одат ва анъанаҳои худ, балки бо либоси худ, тарзи тайёр намудан ва одоби истифодаи он аз ҳам тафовут доранд. вале мутаассифона вақтҳои охир тамоюли бегонапарастӣ ва ба фарҳанги бегона майл намудани занону духтарони кишвар, тарғиби либосҳои бегона дар баъзе шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба як вазъи ташвишовар табдил ёфтааст. ҳисси бегонапарастӣ ва тақлидкорӣ дар мавриди сару либос ва рафтору гуфтор дар байни занону духтарон метавонад ба устувории рукнҳои фарҳангии миллӣ таъсири манфӣ расонад. имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо бонувон, занон, духтарон эътимоду боварии калон дорад ки мо бисёртар либосҳои миллии худомонро ба бар намоем. дар тарбияи насли наврас ҳиссагузор бошем ва намунаи ибрат бошем. либоси миллии мо зебандаи ҳар нафар бонувони тоҷик, духтарони тоҷик мебошад. ҳамасола ташкилу баргузор намудани фестивал озмуни садранги чакан ва аксии тоҷикона мепӯшем маҳз ба хотири баландбардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, қадру манзарати либоси миллӣ, сурату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли матоъҳои гуногуни миллӣ роҳандозӣ мегардад. зеро либоспӯшии тоҷикӣ бо такя бо назокати хоси худ моро дар ҷодаи дарку шинохти арзишҳои воқеии милливу башарӣ пеш мебарад. бинобар ин имрӯз бояд дар рӯҳи ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, худшиносиву худогоҳӣ тарбия намудани насли ҷавон, шукри истиқлолу ватану давлатро намудан, шукри суботу оромӣ ва барои ваҳдати ҷомеъ талош доштан яке аз вазифаҳои муҳими ҷомеа дониста мешавад.